خیر باشه دوستان عزیز. امیدوارم که همتون صحت سلامت هستید. همین را ببینید دوستان عزیز. یک перчатки خریدم شادیش دستده نمیشه. من شادی که دسته که ای دنیا بیرون راه نمیخلی. فریزه برف دیدگی نبود میگه چه برف که تمام میشه. این رفته است مستسلم میگه ویدیو نمیکنه. چی رو ویدیو کنیم آخه؟ میریم بگم شوشه برای بعدی همین کودکا درس تر میکنه уже не интереснее کارو بار نگاه کاکا یه перчатки داشت майда тар шида буд ча хардагимон ба ҳам аус миёем мо и барф қипида миёя тар меша айс рафтанда инҷа магазин дур омадем якта гирифтум ша ҳам шодӣ кадастаки наку рафтаст маҳош элифа гирифтем рафтастем бисёр гуфта чӣ де элиф ном кадача ҳамин ном шаварам дома хушид барои ва элиф ном кадамиша уқа я ду рӯза хунук буд ози уқа хунук неста барои мо ина дурун-дуруни барф мегарда будурохе и гап ма мегире уна вай намегире гап манаки ба дӯстони азиз ҳамаи шуморо ба кор даъват мекунам дар номерои болои экран буда бинависед фарқ надора ин кор ҳам барои мардако мешава ҳам барои занако марҳамат кора хушрӯ ёд метаем кор кардан регистратсия кардан кора ёд додан ҳамаш беплай дар уҷа аку шумо необязательно бисёр харид карданатон ҳамон правилаша ки ёд гирифтед иншалло ки пешравия мекунед удкора кармин мекунем кати духтараком чанд рӯза хел гуфтастия ин рӯза хона гирифтем батон ҳозир удкора кармин мекунем чӣ халига гуфтам ин рӯзи гармтара нисбат ба дигар рӯза ин иҷада мурғобиён мурғобиёра поёна дидеста шумо ина дидеста ҳамқа бисёра ҳозир хай камтара кармин мекунем мера ба меравем ана командесяна уқа хушрӯ меоян ки ала бегуфтемшана ау снопарда меяна ба қызиқ ки нигоҳ ки фариза ро дар куҷо додастаашона кафтара кун ба поча накун фариза гушнак будиам бечоракои бисёртар навардем ниё кармид кадесенаку кафтарако ҳам меоян инҷа ҳамаш тамом ши бирови маҳрамат чӣ меша марҳамат ку бугӯ маҳрамат не марҳамат ку бугӯ ана раҳи хонаи мо мерафтагӣ инам хеле яха ёдам ахулайнаки тоистон до инҷа ҳамаш поли қум буд ин ҳозир ҳамаш поли яхбандия анаку мерем хона насиб боша куда ё чой метием
Байдами корубор бо овқот тайёр кунӣ. Инем хеле рӯз бега мешава худаш. Бё бихазе рафтем. Инем ёкати нағма кадам моли ба маршрутка омадагем. 1.5 соат да меоем да. Исо ҳар душ ҳисоб кунем 1.5 соат да меоем. Не калатон мекафа. Диди? Дӯстони азизу меҳрубон, ин ма бо Рома каталоги нав гирифтам. И каталоги навда мумкин оли бисёрият бигӯяд ки ту фақат стиральни порошок мегирӣ. Стиральни порошокро чӣ кор мекунӣ? Барои мо духтаро дӯстони азиз гуфтанем ки стиральни порошок аксия рафтестай 2 таша мегирӣ ба нархи 1 тай. Барои амо марҳамат кунед. Кадомет ки заказ каданед дар номерои болои экран буда бинависед. Хайватни палочка гирифтем. Инаёш заказан мужскоёш қатъи як инаи хеле зубной паста. Инаё барои заказан барои дига одамай. Инаи снуш бошад дига боқӣ мондаш барои хумонай. Барои дивана гирифтем. И барои аромат бисёр духтарако мегиранд. Гуфтум ман коя бигирам чӣ хел боша. Барои дадри шифонер мемонӣ бӯи хушрӯ мекуна. Баъд шампуни новинка детски биромадагиай. Чизе ки новинка бубуроем ма ҳатман ки мегирам. Бениҳоят буш хушрӯ буда. Ами фрукти ма банан навеша гирифтам. Бӯи банан мекуна. Банани холи бигир. Ба бисёр ами коктейл духтарако мегиранд. Пакупатели ҳами бисёри бадай. Барои аму ма гирифтам бадан зубной паста барои чи бисёр гирифтам. Ма ҳами як гирифтагим та 4 та ё 5 та зубной паста мегирам. Баъд чанд қай дига намегирам. Баъд ҳам скидка рафтеста чӣ хеле купон карта кати истифода мебарӣ. Вообще копейка меғалта. Барои аму 4 та гирифтам. Бадан барои поча бо барои поча. Баъд пробник 2 намуд духира пробникша гирифтам. Мурмурма гирифтаги нестам. Барои аму 2 намудша гирифтам. Кадомеш маъқул шуд ба ҳамуша заказ мекунем. Бо гирифтам як креми натурални барои рӯм бисёр қоқ мешавад. Баъд ина хеле гирифта будам. Бениҳоят рӯро хушрӯ мекунад. Ям барои увлажняющий бениҳоят хушрӯ буд. Гирифта будам. Тамом шуда. Бо як тай дига гирифтам. Барои нами берун буромаданда дар ҳавои хунукӣ мезанӣ бениҳоят хубай. Хай инами хариди ирӯзаи мо. Баъд асосан оли фариза да либос гирифтагем. Бо нишон метем бо нархи дастраси арзон. Баъд як тай ина хеле барои чорни точка болои бинира тоза кардан гирифтам. Ирам ба скидка гирифтам. Ами чӣ кадом боре гирифтам? Ҳамаша ба скидка гирифтагиам. Дӯстони азиз ба скидка. Инамира бибинед хушрукадай ба чои компания Фаберлик як қалам гирифтаги будам. У қаламаш канон фариза. Бо як тай дига гирифтам коричневий. Не хеле свети хушруда. Ман худам намекунам. Хайстоне кам тараки мекуна. Ҳозинаи фариза да мепӯшонем. Либосоро мебинем куче нишастай ё нестай. Мара духтарако гуфтан ки чанд мепӯша фариза. Фариза 104 мепӯша. Ина размери 104. Намедонам ки и чанд мешаваша. Ҳози мешаваша намешаваша намедонам. Ҳози мепӯшонем мебинем яҷоя. Ина духтаро дӯстони азиз ба майкачаям хеле пӯшондамаша. Ҳози нормалния ченишай. Баъди свети чашмошай. И либосош свети чашмошай. Ира ами шаварам хуш када гирифта. Гуфтам ҳози нагиша бай баҳор мегирем. Гуфт ки не ай ҳози бигиримша. Инам хеле хай гирифт пӯшондемша чени хушрӯш. Ай болои калготкиш пӯшондама. Обязательно. Инами хел хай нормально. Хайнем хеле дӯстони азиз. Дар ҳаминҷа влогмонро ба поён мерасонем. То влогҳои оянда дар паноҳи худо бошед. Хайр.